айни ҳол Арсенал ҳадаф дорад ки қаҳрамони Премер-лига гардад ва Артета ин ҷомро баъди 12 сола ба даста бармегардонад. барои ин албатта ки стратегияҳои махсус лозим аст ки ба ҳадаф расанд. пеш аз ҳама ӯ ба қароре омад ки ивази бузингарон набошад. ҳайратовар, ҳамин хел не? мо оиди ин баъдан ҳарф мезанем, вале сараввал биёед оиди соатҳои калони даста гуфта гузарем. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфут. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. Арсенал ғалабаашро муқобили Фулхэм моҳи март бо акси dastaviyашон бо соати калоне ҷашн гирифтанд. Арсенал дар бозии сафарӣ буд ва Артета хост ки бачаҳояш худро дар ин бозӣ мисли хонаашон эҳсос кунанд. Ин ҳам як усули кории Артета дар ин мавсим аст. Ин махфӣ нест ки бозингарон худро дар бозиҳои хонагӣ роҳат ҳис мекунанд ва Артета низ кӯшиш мекунад ки ин чиз дар ҳама бозӣ дида шавад. онҳо уҷраи либосивазкунии худро бо аксҳои dastavӣ ва ҳамчунин бо соати калоне оро доданд. Артета дар асл бо суханони худ рӯҳияи бозингаронро хуб мегардонад. ӯ чароғеро дар даста равшан кардааст. чароғ гуфтам мо ба маънои маҷозӣ сухан гуфта истодаем. ӯ бозингаронро ҷамъ оварда ба ҳар яки онҳо муроҷиат мекунад ки энергия ҳосил кунанд. Томас Эдисон ба осонӣ муваффақ нашуд ки чароғро ихтироъ кунад. бинобар ин мисли дастае шуданду бо кӯмаки якдигар ба ҳам ҳаракат ба пеш мекунанд. ҳамеша кори dastavӣ ба комёбӣ оварда мерасонад. агар масъалаи чароғ кор надиҳад, пас аз презентатсияҳо истифода мешавад. дар он ҷо Артета нишон медиҳад ки Айван Тони твите кардааст. ӯ ин корро пеш аз бозӣ бо Брентфорд мавсими қаблӣ карда буд. дар ёд доред, Арсенал аз Брентфорд дар бозии якум шикаст хӯрда буд. баъди он бозии Тони твите карда навишт ки зарбаи хубе ба бачаҳо заданд. бохти Арсеналро масхара кард ба қавле. Артета ин чизро фаромӯш накард ва дар бозии ҷавобӣ нишон дод ки ин бояд барои шумо мотиватсия гардад. албатта ки ин чиз кор дод. Арсенал дар бозӣ ба ғалаба даст ёфт. ҳолатҳои номувофиқ низ барои Артета вуҷуд доранд. ӯ дар тамринҳо балангуякро оварда суруди дастаи Ливерпулро пеш аз сафар ба Энфилд гузошт. онҳо бозиро бохтанд, вале ин мавсим бошад корашон омад кард. сабабаш дар чӣ бошад? медонед боз киро шикаст доданд? Тоттенхемро. кори туфангчиён боз омад кард. онҳо дар дербии Лондони шимолӣ мавсими қаблӣ низ ғалаба ба даст оварданд. он ҷо ҳам стратегияҳои ғайриоддии Артета кӯмак кард. Артета медонад ки барои мотиватсияи бозингаронаш чӣ суханонро гӯяд. пеш аз дербии Лондони шимолӣ соли қаблӣ ӯ ба суратгири дастаи Арсенал муроҷиат кард ки дар ҳама ҷо пайгирашон бошад. ин кор ба қавле таҳдид ба ҳисоб мерафт. суханони суратгири даста сахт буданд, вале баъдан шӯълаи оташи бозингарон равшан шуду онҳо ҳамсояҳояшонро бо ҳисоби 3-1 шикаст доданд. ҳама чизҳое ки қайд карда истодаем бовар карданаш душвор аст, вале Артета ҳама корро барои беҳтар кардани бозӣ дар майдон истифода мебарад. соли гузашта вақте ки дар Дубай қарор доштанд, бозингарон дар вақти тамрин бо тӯпи теннис ба онҳое ки тӯп доштанд ҳамла карданд. чаро ин корро карданд ба ростӣ мо хабар надорем. агар кадоме аз шумо оиди ин маълумоте дошта бошад, ҳатман дар комментария қайд кунеду кӯмакамон кунед. акнун оиди масъалаи нахуст ки чаро Артета ҷойивазкунӣ намекунад ҳарф мезанем. ӯ ба қароре омад ки дигар ивази бозингаронро дар бозӣ накунад ва танҳо таъсирбахшии бозингаронро зиёд гардонад. ин гуна таъсирбахшиҳо дар ин мавсим зиёд дида мешавад, ба монанди Nketiah, Trossard ва ҳамчунин Рис Нелсон. оё боз стратегияҳои ғайриоддии Артета монд ки мо дар навор нагуфта бошем? дар зери навор ҳатман қайд кунед. бо ин ҳама заҳматҳо оё Арсенал билохира қаҳрамони Премер-лига мешуда бошад ё ин ки ҳоло ҳам барвақт аст инро гуфтанд? агар навор ба шумо писанд омада бошад, лайкро ҳатман гузореду пайгири мо бимонед. ба ҳамин тамом, хайр дӯстон.